ҳикоя дар бораи Исҳоқ пайғамбар. Дадо мана якта савол фақат азоб метиҳад. кадом савол, Исҳоқ? ҳамин ҳами одамо оилаҳошон ки як ҷои зиндагӣ мекунанд, исмоилакон бошанд, зева мо ки зиндагӣ намекунанд, хонашон як гала дуранде. бачам, ман мехостам ки Исмоил қатимо зиндагӣ кунад, лекин худо гуфт ки ваёя апешам дур кунам. Зева худо ин хел гуфт ки баъди ту таваллуд шуданад, як рӯз Исмоил туи масхара кадосигиша бувад дидамон. Сони вай омада манба гуфт ки хизматгора писараш кити аз хона пеш кунам. мерос ҳамаш ани писари ман шуданаш дар кор гуфт. исмоилакон писари якуми шумо ку вай ба ду баровар мерос дода намешавад ки дадо? ҳа, арои расму оин ҳами хел. манам ҳамин оянда будам, лекин худо манба якта гап гуфт. ман насли ту ваъда додагима Айсоқ мебурам, ҳамон ба гуфтагии Сорое иҷро кун. лекин писари хизматгор фарзанди ту будагиш ба авваям халқ мебурам, аввай дӯздата амир мешавад. ана ҳамина худо ваъда дод. ҳамон ба писарам Исмоил аммо ҷудо шуд. акнун Исмоил худаш саркунандаи авлодаш мешавад. аҳамин ҷиҳат гуфтан мумкин ки мананда ту писари ягона, дигар писари меросхӯрам нест. айн мебурад ки бачаҳои ман насли шумо будасте? ҳа бачам, худо замини ваъда кардагиша баракатҳои манба гуфтагиша насли тува метиҳад. насли Исмоилам барака метиҳаду, лекин баракати инивай дига хел. аллакай дер шудос. хоб равитон, пага ба вақт хестанамо дар кор. эҳа, гап ки торик шудагиша нафаҳмида мондем. рав даромада хора писарам, шумо даромадан гиритон, ман то камтарак истода сони медарам. иброҳим, лаббай худованд. писари якуву ягонада, писари азизата барои ман қурбонӣ кун. худованд чизева Исоқа қурбонӣ шуданаша мехоста бошад, а? агар Исоқа қурбонӣ кунам, худованд ваъдаи ҳамин писарам насли ман мебудагиша чизе меша? худо ваъдаша ҳама вақт иҷро мекунад. агар қурбонӣ кун гуфтосагӣ бошад худо, Исоқа бо худаш зинда карда метавонад. худовандо, хуб шудааст. ман саҳари барвақт вая қурбонӣ мекунам. аввал замини мӯриё ва равитон, болои кадом кӯҳ ба буромада қурбонӣ карданата тува нишон метиҳам. ту Исоқа кушта болои алованда сӯзондана дар кор мешавад. хуб шудааст. исҳоқ, хизматгорои гӯ, тезтар ҳама чиза роҳ ба тайёр кунанд. ра дур писарам. чизи мехӯрдагӣ ду рӯз ба гирӣ мешудасте, а дадо? як рӯз то кӯҳи мӯриё баромадану як рӯз гашта омадан бе. сали бисёртар гифтан дако. саросима нашуда секин секин дуокунон мерим. хуб шудааст дадо. қурбонӣ ва дар кори чизҳоям гифтем. нас набошад роҳ буромдан дакор. дадош, шумо чанд кас меритон? ману Исоқу бо дута хизматгор. ҳамин мешавад. раҳи рӯнда ягон роҳзанои дуздо буронда шумона азоб натиҳад бо мӯлтар хизматгор гифтан гирид хуҷаин. худо мой нигоҳ мекунад. 4 кас равем бас. хай ҳаматон нағз монетон. шумон ҳаминҷа дам гифта иститон. ман ҳои усу рафта дуо мекунам. дадо, тинҷимӣ? назарам ба зиқ боин шумо. ҳа бачам, ин дафъа қурбонӣ ҳар дафъанги боин не писарам. ман ба қуввати худо дар кор. худованд, писарам ба тува мебахшам. ту мана писардор кардӣ. ҳамон ба ҳаққат ҳай ки богашта гирӣ. лекин дилам реш шудааст. худовандо, имонам бардор. ман бовар мекунам ки як кор мешаду ҳамин Исоқ наслама ту давом медиҳ, чунки худат ҳамин ваъда додагӣ будӣ. худованди ман, хости туи иҷро кардам ба қувват де. як гала дам гифтитон, а? хезитон. акун ҷои даркорӣ ва қариб омда расидем. ин раҳа як рӯз ӯй кида гибдам. 3 рӯз гузашт. тоҳо анавай кӯҳа мерим, давомашро ману Исоқ худамо мерим. худои саҷда мекуниму гашта мебим. шумо харкати ҳаминҷа истетон. Исоқ, биё ин ҳезума китфатба бор кунам, алову корда ман мебарам. дадо, якта саволам ҳай.
ҳа пурс писарам. алову ҳезума гифтиму қурбонӣ ва ягон баҳра нагифтиму? худо худаш барре барои қурбонӣ мерасонад писарам. ана инҷанда меистем, ҳезума инҷа ман. биё аввал сангҳои ҷамъ карда якта қурбонгоҳ месозем. хуб шудааст дадо. бачаам, қурбонгоҳ ҳам тайёр шуд. худо манба гуфт ки писари якаву ягонама қурбонӣ кунам. ман ина фаҳмидам дадо. худо имони мана санҷидост. вай ваъда дода буд ки аз ту манба насл метиҳад. ман ҳамин гапи худоро бовар мекунам. лекин корам ки нишон доданам дар кор. писарам, худо ваъдаша иҷро мекунад. ман бовар мекунам ки ҳозир туя қурбонӣ кунамам, худо ягон кор карда туя бозинда мекунад. худо ҳама вақт гапашро меистад. туям ҳаминба бовар мекунӣ? дадо, майлаш. гуфтагии худоро иҷро мекунем. манам худованда ҳамаи гуфтагишро бовар мекунам. иброҳим, писарат ба даст нарасон. ман фаҳмидам ки ту аз худо метарсӣ, чунки писари яку ягоната худо додан тайёр будӣ. исҳоқ, вая бен, вай қӯчқора бен. ин қӯчқор чӣ хел инҷо пайдо шуд? бечораи шохош шохаҳои бутта ва дармондааст. ман гуфта будам ку худованд қурбониша мерасонад. ҳазор бор шукр худова. иброҳим, ман аниқ туя баракат метиҳам. наслда ситораи осмон боид, хуми пеши баҳр боид, мӯл мекунам. авлоди ту шаҳрҳои душманошба соҳиб мешавад. а барои он ки гуфти мана гӯш кардӣ, ман бо воситаи насли ту ҳамаи халқҳои рӯи замина баракат метиҳам.